рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад бародарони азиз ва хоҳарони меҳрубон. Имрӯз ҷумъа ҳаст 11 апрел. хушхабари хеле хуб дорем. То охир хуб гӯш кунед. $100 баробар ба 1089 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1207 сомонӣ. бародарои азиз, хотири рӯзи ҷумъа дар видео лайк монед, ба канали мо обуна шавед. раҳмат барои дастгирӣ. худованд ай ҳамаи шумо розӣ бошад. ва мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 130 сомону 80 дирам. ин хабарро ту аз куҷо гирифтӣ гуфтанатон мумкин аст. мо ин хабарро аз саҳифаи расмии Бонки Миллии Тоҷикистон гирифтем. иншоалло ки ноумед нашавед, рубл боло хоҳад шуд. салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ яъне ки заграм паспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.